салому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. бародаро дар навори имрӯза буққои калони буққои майдан аз бозори Хуросон уялӣ. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед, ядона лайка биҷақед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. яъне буққои калону майдаро баҳри шумо пешкаш кунем. бо иншоалло ояндада видеои беҳтарин мекунем. худо нигаҳбонтон бошад. видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. дар шумо чизе маъқул бошад дар комментариро бинависед. бародарои азиз, мо баҳри шумо пешкаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экрани шумо бародаро. ина бародаро бақа 12000 сомониш меган нархша. бақа ёша ёли 12000 сомонӣ. даҳни мози кай санаш бародаро дақиқа додагиш нест. 8.5 10.5 кай санаш. бародаро бақай ёша ёли айни боқидан шай 12000 сомониш меган. ина бародаро бақа 6800 сомониш меган. 6800. бозор чанд чикарака? 65 6500 бозор кардишан. бозорда 6500 чикан додагиш нест бародаро. ина бародаро ба қайсия 9000 сомонӣ меган. ки бозор чанд чика? 7.5 бародаро бозор кайсанаш додагиш нест дақиқа 9000 сомониш меган. 1.5 сола аста ки? 4 сола я? бародаро бақай барои боқидан 1000 сомонӣ нархш. ина бародаро бақа нархша 9000 сомонӣ ҷой мешидагиша меган. бозор да 8.5 чика додагиш нест. 8.5 додагиша бародаро 9000 сомониш меган. салому алайкум садиқ. ак камераш кинем. ина ака соҳибиам ё. салом ту мега бародаро ғариб салом ту мега. ина бародаро бақа чанд гуфти ака? 1300 сомониш мега бақара. бақаи фазбияк. бозор чанд чикар ака? 83. бозорда 8300 чикан додагиш нест. 9300 мега. Не диё наби ака. 9300 мега. 8300 да 8300 додагиш нест бародаро. боз ёз. ина бародаро бақай ала бақай ёшакай нархша чанд гуфти ака? 7.5 сомониш меган. ки бозор чанд чика? бозорда 6.5 чикан додагиш нест. 7.5 сомониш меган. ина бародаро бақои ёшак 4та. иш чанд ака? 6000 диташ. бозор чанд шука? 5.5 бозор кардишо бародаро додагиш нест. 6000 сомонӣ шумега. $6000 сомонӣ шумега бародарои дитара. бақай алау бақай зард бародаро ёша чанди гуфти ака? 6000 мега спедау зарка 5000. бозор чанди шукар ака? 52. уша 49. уша 5200 уша 5900 бозор кай. ой фанде бародаро ой ёшанови. не ҷунат нама тамош. бародаро бақай калонтарин дар бозори уялӣ 16000 мега ҷой мешидагиша 14000. бақае ки беҳтарин бақай калон. Korkar ilham dacı.
14000 сомонӣ ҷой мешидаги шемеда. 16000 мега ҷой мешидаги 14000 бародарон. Ина бародарон ба қай сафед иша ҷой мешидагишам 14000 15000 мега ҷой мешидагиш бародарон 14000. Бинеш хел бародарон ба қой беҳтаринан 15000 сомонӣ 15000 сомониш мега ҷой мешидагиша 14000. ҳар диша 26500 26 ам тари савд букан додагиш нест бародарон. Ина бародарон ба қайзарда 6 гуфти я 6500 сомониш мега. И бозор чанд карака? Бозорда 5800 чикан додагиш нест. Бародарон қай фарбе соз 5800 додагиш нест бародарон. Ина бародарон ба қай сия ира чанд гуфти яка 6000 сомониш мега. ҷой пулгириш ая ҷой пулгириш 6000 сомониш. Бозор чанд чиқа? Бозор 6000 қайсад не? Бозор ҷой пулгириш 6000 сомониш ая 6000 сомонӣ бародарон. Хайош ина бародарон ишам 6000 сомон мега ҷой пул гириш мега савдо мега намешава. 6000 сомонӣ ҷой мешидаги шемега. Ба қайёшан ёли бародарон. Қад мегири бонӣ мекунӣ ва вақти буқиданаш мераса. Иша қатина иша 6000 сомонӣ ҷой мешидаги шумега. Ина бародарон ба қай ала нақша чанд гуфти яка нақша 10000 сомониш. Бозор чанд чикар гуфти? 8800. Бозорда 8800 чикан бародарон додагиш нест. 10000 сомониш. خودم یوتیوب تماشا میکنم. یوتیوب من خوب نگی. نه نگی آل باشه خود میذارم. 10000 сомониш. اوه امتا. 10000 сомонӣ. 8800 чикан додагиш. زیاد کرگان زیاد. ина бародарон ба қарай нақша 7500 сомонӣ мега. 7500 сомонӣ бозорда 6900 чикан додагиш нест. 7500 сомонӣ ба қайёл ёшай бародарон. Ба қавак ёша.